سوی پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت ملت تاجیک ملت فرهنگی و حمایت مردم و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و اقتصادی، سیاحت، صنعتی و کشاورزی و آزمون‌های اجتماعی و جمهوریوی، جمعیت. راهنمای جامعه آینده خانه باد امید وطن تاجیکان محبوب دنیا. ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. имрӯз дар ноҳияи данғара бо иштироки президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мулоқот бо роҳбарону фаъолони вилояти хатлон баргузор шуд ки дар он натиҷаҳои рушди иҷтимоиву иқтисодии вилоят дар се моҳаи аввали соли 2026 мавриди таҳлил қарор гирифтанд. зимни вохӯрии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба бартарафсозии камбудиҳо, тақвияти рушди соҳаҳои калидӣ ва вусъати корҳои созандагӣ ва ободонӣ бахшида ба ҷашни 35-мин солгарди истиқлоли давлатӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. 25 апрел дар ноҳияи данғара президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо роҳбарону фаъолони вилояти хатлон мулоқот намуданд. дар вохӯрӣ аз фаъолияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон ва шаҳру ноҳияҳои он дар се моҳаи аввали соли 2026 натиҷагирӣ карда шуд. зимни суханронӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон камбудиҳои ҷойдоштаро баррасӣ намуда барои ислоҳи онҳо дар назди масъулини шаҳру ноҳияҳо вазифаҳои мушаххас гузоштанд. масъалаҳои дарёфти захираву имкониятҳои нав ҷиҳати таъмин намудани рушди минбаъдаи вилоят ва вусъат бахшидани корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳру ноҳияҳои он низ муҳокима гардид. гуфта шуд ки дар вилоят ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои ободониву созандагӣ бо суръат идома дошта, ҳазорҳо иншооти иҷтимоиву истеҳсолӣ бунёд ва ба истифода супорида шудаанд. дар маҷмӯъ иҷрои нақшаи бунёди иншооти ҷашнӣ дар вилоят то имрӯз 112%, яъне барзиёд таъмин гардидааст. президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон бунёди беш аз 7000 иншооту биноҳои истеҳсоливу иҷтимоиро дар шаҳру ноҳияҳои вилоят самараи заҳмати софдилонаи мардуми сарбаланди вилоят ва соҳибкорони ватандӯст арзёбӣ намуданд. ба тамоми сокинони шаҳроманди вилояти хатлон бахшус соҳибкорону шахсони саховатпеша ки дар ободии ватани азизамон саҳми арзанда мегзоранд миннатдории самимии худро баён мекунам. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар назди роҳбарони вилоят ва шаҳру ноҳияҳои он вазифа гузоштанд ки бо истифодаи пурраи имкониятҳо ва ҷалби соҳибкорону шахсони саховатпеша ба корҳои ободониву бунёдкорӣ суръати бештар бахшида то охири соли равон бунёду ба истифода супоридани боз садҳо иншооти нави ҷашниро таъмин намоянд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иброз доштанд ки дар ҷараёни сафари навбатии корӣ мо дар шаҳри норак агрегати ҳафтуми нерӯгоҳи обии норакро баъди навсозии мавриди истифода қарор додем ки ин раванд идомаи мантиқии корҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ мебошад. зимни мулоқот пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон натиҷаҳои рушди иқтисодии вилоятро таҳлил намуда изҳор доштанд ки ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти вилоят дар се моҳаи якуми соли 2026 ба 7 миллиарду 208 миллион сомонӣ расида, нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта
8% афзоиш ёфтааст. Вале ба таъкиди пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, чунин суръати рушд ва саҳми вилоят дар иқтисоди миллӣ бо назардошти имкониятҳои бузурги иқтисодии вилояти Хатлон ҳанӯз қонеъкунанда нест. Аз ин рӯ зарур шумурда шуд, ки бо истифодаи иқтидорҳои мавҷуда суръати рушди иқтисодӣ бахусус дар соҳаҳои саноат, кишоварзӣ ва содирот боз ҳам тақвият дода шавад. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолиро яке аз вазифаҳои аввалиндараҷаи роҳбарони вилоят, шаҳру ноҳияҳо ва сохторҳои дахлдор маънидод намуданд. баъзан девора меравем, дар ҳайрат мемонем. таба чӣ қадар хуш, чӣ қадар ҷойи корӣ, як шаҳрак аз кӣ вобастагӣ дорад? Аз роҳбар. бо мардум кор кардан. мардуми ҳар як маҳал, ҳар як деҳа, 10 оила дар як ҷо бошад, бо онҳо кор кардан. пеш аз ҳама дар фикри роҳ, барқ, об, мактаб, муассисаи мактабӣ, муассисаҳои хизматрасонӣ, бонкҳои тиббӣ, маркази саломатӣ. 80% аҳолӣ дар деҳот аст. бо мардум шумо сару кор доред. мардума ба роҳи дуруст ҳидоят кунед, ки мо ҳар чӣ зудтар аз мушкилое ки имрӯз ҳаст тезтар берун шавем. ҳар як оилара ҳам тозаву озода кардан, таъмиру тармими хонаву дару кошхонаи худашон, ҳам анҷомхонаи захираи маводи ғизоии дусолаи мардум. одат кунанд, накардиянд, ёд гиранд, ёд тиетон. мо пеш аз ҳама ғами худамона, ғами фарзандо, ғами набиро онҳоро хӯрем. ин нишонаи фарҳанги баланди миллӣ ва эҳтиром ба ватани соҳиби ихтиёрамон Тоҷикистон мебошад. ҳам хонаву кошонаву дари худ ватани худро тозаву озодаву обод мегардонем. ҳам ҳисси миллӣ мардуми худро, миллати тоҷикро аз хурд то бузург бедор кунем. роҳбарони вилоят ва шаҳру ноҳияҳо аз сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супориш гирифтанд, ки истифодаи самараноки ҳамаи имкониятҳои мавҷударо таъмин намуда, ҷалби сармоягузорӣ, таъсиси ҷойҳои кории нав, рушди истеҳсолот ва афзоиши содиротро таҳти назорати доимӣ қарор диҳанд. зимни суханронии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъалаи иҷрои пурраву саривақтии нақшаи даромадҳои буҷет ва таҳкими интизоми андозро баррасӣ намуда, ба роҳбарияти мақомоти андоз ва шаҳру ноҳияҳо супориш доданд, ки ҷиҳати таъмин намудани иҷрои пурра ва саривақтии нақшаи даромадҳои буҷет, тавсеяи заминаи андозбандӣ, баландбардоштани сатҳи ҷамъоварии андозҳо ва коҳиш додани бақияи қарзи андоз тадбирҳои қатъӣ ва муассир андешанд. ҳамчунин супориш дода шуд, ки назорат аз болои фаъолияти субъектҳои хоҷагидор тақвият дода шуда, интизоми андоз дар ҳамаи сатҳҳо таъмин ва истифодаи воситаҳои рақамикунонӣ барои шаффофият ва самаранокии маъмурикунонии андоз васеъ гардонида шавад. дар семоҳаи якуми соли равон ҳаҷми қарзи аз ҷониби низоми бонкӣ ба соҳаҳои иқтисодӣ ва аҳолии вилоят дода шуда 1 миллиарду 790 миллион сомониро ташкил дода 21% афзоиш ёфтааст. ба бонки миллӣ ва ташкилотҳои қарзӣ супориш дода шуд, ки ҳаҷми қарздиҳиро ба бахшҳои истеҳсолӣ, бахусус саноат ва кишоварзӣ ба таври назаррас зиёд карда, ҷалби пасандозҳои аҳолиро боз ҳам тақвият диҳанд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳру ноҳияҳои онро барои дастрасии хизматрасониҳои бонкӣ, махсусан дар деҳот, баландбардоштани сатҳи пардохтҳои ғайринақдӣ дар ҳамаи бахшҳо, бахусус дар соҳаи савдо ва хизматрасонӣ вазифадор намуданд. роҳбарияти вилоят ва дигар сохторҳои марбута вазифадор карда шуданд, ки барномаи мушаххаси рушди иқтисоди рақамиро таҳия ва татбиқ карда, рушди инфрасохтори рақамӣ аз ҷумла дастрасии фарогир ба интернети баландсуръатро дар тамоми ҳудуди вилоят таъмин намоянд. ҳамчунин зарур шумурда шуд, ки низоми ягонаи гардиши ҳуҷҷатҳои электронӣ дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо ҷорӣ гардида, татбиқи технологияҳои рақамӣ дар идоракунии давлатӣ, маориф, тандурустӣ
ва дигар соҳаҳои хизматрасонӣ вусъат дода шавад. пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба ҷалби сармоя ба соҳаи технологияҳои рақамӣ ва рақамикунунии соҳаҳои калидии иқтисод аз ҷумла кишоварзӣ ва савдо, ҳамчунин тайёр намудани мутахассисони баландихтисос ва баландбардоштани савияи дониши рақамии аҳолӣ андешидани чораҳои муассирро таъкид намуданд. дар соҳаи саноат ба масъалаи барқарор кардани корхонаҳои аз фаъолият бозмонда, ба рушди саноати коркард, таъмини шуғли аҳолӣ ва таъсиси ҷойҳои кории нав таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. барои бартараф намудани мушкилоти соҳаи энергетика, татбиқи саривақтии лоиҳаҳо дар самти коҳиш додани талафоти нерӯи барқ зарур шумурда шуд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин таваҷҷӯҳи масъулинро ба бартараф намудани камбудиҳо дар самти истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ва ҷамъоварии пурраи маблағи нерӯи барқи истифодашуда ҷалб намуданд. супориш дода шуд ки истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ дар байни аҳолӣ ва корхонаҳо тавассути корҳои фаҳмондадиҳӣ ва тарғиботӣ тақвият дода шавад. гуфта шуд ки дар моҳҳои январ марти соли 2026 гардиши савдои хориҷии вилояти Хатлон ба 1 миллиарду 240 миллион сомонӣ баробар гардида, нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 34.3% афзоиш ёфтааст. ба мақомоти марбута супориш дода шуд ки сохтори содирот ба таври куллӣ такмил ёфта, истеҳсоли маҳсулоти рақобатноки содиротӣ бахусус дар соҳаҳои саноати коркард ва кишоварзии васеъ ба роҳ монда шавад. зимни суханронӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин вазъи ҷалби сармоя, истифодаи имкониятҳои минтақаҳои озоди иқтисодӣ ва татбиқи лоиҳаҳои сармоягузории давлатиро таҳлилу баррасӣ намуданд. дар соҳаи кишоварзӣ аз масъулини соҳа истифодаи самараноки ҳар қитъа замин, васеъ ба роҳ мондани кишти такрорӣ, истифодаи сарфакоронаи захираҳои об талаб карда шуд. дар ин замина супориш дода шуд ки баландбардоштани ҳосилнокӣ, рушди пахтакорӣ, боғдорӣ ва сабзаводкорӣ, инчунин афзоиши истеҳсоли маҳсулоти содиротӣ таъмин карда шавад. масъалаи истифодаи самараноки заминҳои назди ҳавлигӣ ва президентӣ махсус таъкид карда шуд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъмини шуғли аҳолӣ, рушди соҳаҳои иҷтимоӣ аз ҷумла маориф ва тандурустӣ ва беҳтар намудани сатҳи зиндагии мардумро аз афзалиятҳои муҳими сиёсати давлатӣ маънидод намуда, аз роҳбарони ҳамаи сатҳҳо фаъолияти ҷиддиву самарабахшро талаб намуданд. дар соҳаи маориф ба масъалаи мутобиқ намудани имкониятҳои мавҷудаи инфраструктураи таълимӣ, сохтмони муассисаҳои таълимӣ ва томактабӣ, таъмини муассисаҳо бо омӯзгорони баландихтисос ва баландбардоштани савияи касбии онҳо таваҷҷӯҳи асосӣ дода шуд. агар насли ҷавона тарбия накунем, мо на пеши роҳи экстремизмро гирифта метавонем, на терроризмша гирифта метавонем, на қочоқи маводи муқаддирша, на ҷинояткории фаромилӣ, на ҳисси миллию ватандӯстии мардум баланд мешавад. аз шумо вобастагӣ дорад. таъкид гардид ки дар соҳаи тандурустӣ низ сарфи назар аз корҳои назарраси анҷомдодашуда дар самти бунёду таъмири муассисаҳо дар солҳои охир як қатор мушкилоти ҷиддӣ боқӣ мемонанд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарони вилоят ва шаҳру ноҳияҳои он барои бартараф кардани камбудиҳо дар соҳаҳои муҳими маориф ва тандурустӣ дастуру супоришҳо доданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо назардошти имкониятҳои бузурги вилояти Хатлон дар самти рушди сайёҳӣ зарур шумурданд ки ба масъалаи бунёди иншооти сайёҳӣ, таъмиру таҷдиди иншооти мавҷуда ва баланд бардоштани сифати хизматрасонӣ ба сайёҳони дохиливу хориҷӣ эътибори ҷиддӣ дода шавад. дар мулоқот бо роҳбарону фаъолони вилояти Хатлон ҳамчунин вазъи риояи қонунияту тартибот ва мубориза бо ҷинояткорӣ, густариш додани корҳои фаҳмондадиҳиву пешгирикунанда ва бартараф намудани камбудиҳо муҳокима карда шуд. дар фароварди сухан пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар робита ба ҷашни муқаддаси 35-солагии истиқлоли давлатӣ вусъати корҳои созандагиву ободонӣ, тозагиву озодагӣ ва эҳтиром ба арзишҳои миллиро тақозои замон номиданд. зарур шумурда шуд ки ҳар як оила, ҳар як маҳалла ва ҳар як шаҳру ноҳия
барои тозаву озода нигоҳ доштани манзили зист, ободии кӯчаву маҳалҳо ва муҳити атроф саҳми арзандаи худро гузорад. мо бояд бо ҳисси баланди масъулият, заҳмати содиқона ва иттиҳоду сарҷамӣ дар ободии мебаъдаи ватани азизамон ва давлати соҳиб истиқлоламон Тоҷикистон саҳм гузорем. итминон дорам, ки мардуми шарафманди вилояти Хатлон бо чунин рӯҳия ва талошҳои созанда ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатиро бо дастовардҳои шоиста истиқбол хоҳанд гирифт. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд, ки фароҳам овардани шароит барои таълими фарзандон, тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстӣ, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ, омодасозии ҷавонон ҳамчун нерӯи созандаи ҷомеа ва ғамхорӣ нисбат ба қишрҳои осебпазири ҷомеа, ятимону маъюбон ва оилаҳои ниёзманд бояд ҳамеша дар маркази таваҷҷӯҳи мо қарор дошта бошад. баъди суханронии президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид ва роҳбарони як қатор шаҳру ноҳияҳо ва сохторҳои вилоятӣ оид ба натиҷаҳои фаъолият дар семоҳаи аввали соли равон ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳисобот доданд. ёдовар мешавем, ки рӯзҳои 24-25 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум ва ифтитоҳи иншооти таъиноти гуногун ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон сафар намуданд. сафари кории роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз шаҳри Норак оғоз ёфт. зимни сафари кории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст агрегати рақами 7 нерӯгоҳи барқии обии Норакро ба истифода доданд. ҳамчунин дар ҳамин ҷо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 8 иншооти таъиноти иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва саноатиро ба таври фосилавӣ мавриди истифода қарор доданд. 24 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум ва ифтитоҳи иншооти таъиноти гуногун ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон сафар намуданд. сафари кории роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз шаҳри Норак оғоз ёфт. зимни сафари корӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст агрегати 7 нерӯгоҳи барқии обии Норакро ба истифода доданд. тавре зикр гардид, корҳои сохтмонӣ ва таҷдид моҳи октябри соли 2024 оғоз ёфта дар муҳлати пешбинишуда бо сифати баланд анҷом дода шудааст. паймонкори асосии лоиҳа ширкати Андритис Гидро буда, иҷрои корҳои зерпаймониро ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик Сгем ба уҳда дошт. нерӯгоҳи Норак дар солҳои 1960 сохтмонаш оғоз ёфта, гидроагрегати рақами 1 соли 1972 ба истифода дода шуда, гидроагрегати охирин бошад соли 1979 ба истифода дода шудааст. дар натиҷаи солҳои зиёд кор кардани гидроагрегатҳо таҷҳизотҳои нерӯгоҳ фарсуда шуда, ниёз ба таҷдид ба амал омад, ки бо ташаббуси асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон таҷдиди нерӯгоҳ оғоз гардид. айни замон то ҳол 2 гидроагрегат бо бевоситаи иштироки муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон ба истифода дода шудааст. айни замон гидроагрегати навбатӣ, сеюм гидроагрегат бевосита бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истифода дода шуд. гидроагрегатҳои нав нисбати гидроагрегатҳои пешина бисёр бартариҳо доранд. агар гидроагрегатҳои пешина кӯҳна иқтидорашон 335 мегаватт буд, айни замон гидроагрегати нав иқтидораш ҳар як кадоми ин ба 40 мегаватт зиёд шуда иқтидораш 375 мегаватт мерасад.
дар доираи ин лоиҳа таҷҳизоти асосии гидроагрегат пурра нав карда шуда, технологияҳои муосири ҷавобгӯ ба талаботи байналмилалӣ ҷорӣ гардиданд. Ин тадбирҳо имкон медиҳанд ки кори агрегат бо эътимод ва самаранок ба роҳ монда шуда, муҳлати истифодаи он барои солҳои зиёд таъмин гардад. маблағгузории навсозии гидроагрегати рақами 7 дар доираи ҳамкории судманд бо шарикони байналмилалӣ амалӣ гардид. аз ҷумла барои татбиқи ин лоиҳаи муҳим 34 миллион евро дар шакли қарз ҷалб карда шуда, ҳамзамон 9.5 миллион сомонӣ аз ҳисоби буҷаи давлатӣ равона гардид. ин тарзи маблағгузорӣ имконият фароҳам овард ки корҳои навсозӣ бо истифода аз технологияҳои муосир ва мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ анҷом ёфта, самаранокии фаъолияти нерӯгоҳ ба таври назаррас баланд бардошта шавад. пас аз анҷоми навсозӣ иқтидори истеҳсолии гидроагрегат афзоиш ёфт. он метавонад дар як шабонарӯз то 8 миллион киловаттсоат нерӯи барқ истеҳсол намояд. имрӯз бо иштироки пешвои муаззами миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гидроагрегати ҳафтуми нерӯгоҳи барқии обии Норак ки таҷдид ва бозсозӣ шуда буд мавриди истифода қарор гирифт. пас аз анҷоми навсозӣ иқтидори истеҳсолии гидроагрегат афзоиш ёфта, он метавонад дар як шабонарӯз то 8 миллион киловаттсоат нерӯи барқ истеҳсол намояд. гидроагрегати ҳафтум аз дигар гидроагрегатҳои пешин бо он фарқ мекунад ки танзимот ва идоракунии таҷҳизотҳо бо таври автоматӣ фаъолият мекунанд. пас аз пурра ба анҷом расидани таҷдиди гидроагрегатҳои нерӯгоҳ, иқтидори умумии нерӯгоҳ аз 3000 мегаватт ба 3375 мегаватт зиёд карда мешавад. хотиррасон гардид ки корҳои навсозии таҷҳизоти нерӯгоҳи Норак соли 2019 оғоз ёфта, то ин вақт 3 агрегати он пурра иваз шудааст. ҳамчунин таҷҳизоти зиёди ёрирасон мавриди навсозӣ қарор гирифтааст. дар натиҷаи навсозии 3 агрегат тавоноии нерӯгоҳ 260 мегаватт зиёд шуд, ки аз иқтидори пурраи нерӯгоҳи сангтуда-2 бештар мебошад. ҳоло навсозии агрегати 4-уми нерӯгоҳ бо маҷмӯи таҷҳизоти ёрирасони он идома дорад. дар маҷмӯъ тибқи лоиҳаи навсозии нерӯгоҳ ҳамаи агрегатҳои он бо харҷи 750 миллион доллари амрикоӣ то соли 2032 нав карда мешаванд. баъди хатми мактаби миёна соли 2018 тибқи квотаи президентӣ донишгоҳи техникии Тоҷикистонро хатм намуда, аз соли 2018 то инҷониб дар ин нерӯгоҳи бузург кор ва фаъолият менамоям. миннатдории худро ба ҷаноби олӣ мерасонам ки ба мо ҷавонон ғамхориҳои бениҳоят зиёд менамояд. ман дар нерӯгоҳ таъмиргар барқчии навбатдори маркази идоранамоии нерӯгоҳ мебошам. ҳамчунин бо харҷи зиёда аз 1 миллиард доллари амрикоӣ навсозии ҳамаи нерӯгоҳҳои барқии мавҷудаи Тоҷикистон навсозӣ шуда истодаанд, ки ба ин восита муҳлати хизмати онҳо 70-80 соли дигар тамдид меёбад. зимини шиносоии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фаъолияти кормандон ва мутахассисони соҳа баҳои баланд дода, саҳми онҳоро дар пешрафти энергетикаи кишвар муҳим арзёбӣ намуданд. таъкид гардид ки рушди ин соҳа яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ мебошад. ҳамчунин ба масъулин супориш дода шуд ки ба истифодаи самараноки таҷҳизоти нав, нигоҳдории бо сифати онҳо ва омодасозии кадрҳои баландихтисос таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир намоянд. аввало ман миннатдории худро аз номи худам ва аз номи тамоми коллективи ширкатамон ба ҷаноби олӣ пешвои муаззами миллат мерасонам ки мо ҷавононро шароит муҳайё намудааст ки дар ин намуд лоиҳаҳои бузурги аср кор ва фаъолият мекунем. чуноне ки ба шумо маълум аст, дар нерӯгоҳи обии барқи Норак баъди қисман фарсуда шудани агрегатҳо як ба як ҳар сол таҷдид ва аз навбарсозӣ шуда истодааст. тавонои иқтидори пуррааш 3000 мегаваттро ташкил медод. тавонои пурраи гидроагрегат ба 3375 мегаватт буда мерасад. ман ба тамоми ҷавонои ҷумҳурия гуфтанем ки бояд мо дастгириҳои ҷаноби олиро қадр карда бояд барои ояндаи миллатамон кор ва фаъолият кунем ва ояндаи худамонро худамон бисозем. бо татбиқи чунин лоиҳаҳои бузург
тоҷикистон тадриҷан мавқеи худро ҳамчун кишвари дорои имконатҳои васеъи истеҳсоли нерӯи сабз тақвият бахшида ба таҳкими пояҳои истиқлолияти энергетикии кишвар мусоидат мекунад. 24 апрел зимни сафари корӣ ба шаҳри Норак президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз ифтитоҳи агрегати нерӯгоҳи барқии обии Норак 8 иншооти таъиноти иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва саноатиро ба таври фосилавӣ мавриди истифода қарор доданд. нахуст роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои шӯъбаи равонӣ ва наркологӣ дар назди беморхонаи марказии шаҳри Норакро ки аз ҷониби соҳибкори ватандӯст Абдурасул Муҳитзода бунёд гардидааст, ифтитоҳ намуданд. бинои навбунёди шӯъбаи равонӣ ва наркологӣ дар доираи иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Муҳидов Абдурасул дар доираи таҷлили сазовор аз ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёд гардидааст. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки корҳои бунёдӣ дар бинои тандурустии мазкур моҳи марти соли 2025 оғоз гардида моҳи декабри соли 2025 ба анҷом расидааст. иншооти навбунёд аз 2 ошёна, 9 ҳуҷраи бо 45 кати хоб барои беморон иборат буда дар масоҳати умумии 320 метри мураббаъ ҷойгир мебошад. ба президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки бо мавриди баҳрабардорӣ қарор додани бинои нав 35 мутахассисони маҳаллии соҳаи тандурустии кишвар бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. аз номи кормандони соҳаи тандурустии беморхонаи марказии шаҳри Норак ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории бепоёни худро барои ифтитоҳи бинои наву замонавии шӯъбаи бемориҳои равонӣ дар беморхонаи марказии шаҳри Норак баён менамоям. мутахассисони мо солиёни зиёд дар шароити душвор кор мекарданд. имрӯз мо биное дорем ки бо таҷҳизоти муосир ва шароити мусоид фароҳам овардааст. бинои соҳаи тандурустӣ бо таҷҳизоту дастгоҳҳои муолиҷавии касбӣ таъмин мебошад. гуфтам ба маврид аст ки бинои қаблии шӯъбаи равонӣ ва наркологӣ дар шаҳри Норак соли 1967 сохта шуда буд ки дар ҳолати фарсуда қарор дошт. акнун бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва таваҷҷуҳу ғамхориҳои пайвастаи ҳукумати кишвар ва ба истифода додани бинои наву замонавӣ барои хизматрасонии саривақтии тиббӣ ба аҳолӣ ва табобату муолиҷаи беморон шароиту имкониятҳои беҳтари замонавӣ дар он фароҳам оварда шуд. акнун бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва таваҷҷуҳу ғамхориҳои пайвастаи ҳукумати кишвар ва ба истифода додани бинои наву замонавӣ барои хизматрасонии саривақтии тиббӣ ба аҳолӣ ва табобату муолиҷаи беморон дар иншооти навбунёди тандурустӣ шароиту имкониятҳои беҳтари замонавӣ дар он фароҳам оварда шуд. коргоҳи хурди истеҳсоли бетон дар назди корхонаи дукон дар ҷамоати деҳоти дуконӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Абдукарим Назар бунёд гардидааст. ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки иқтидори истеҳсолии коргоҳ 40 метри мукааб дар як рӯз буда дар он 15 сокини маҳаллӣ бо кори доимӣ таъмин гардиданд. дар ҳамин ҷо лоиҳаи осоишгоҳи муосири табобатӣ, истироҳатӣ ва сайёҳӣ ки дар соҳили зебоманзари дарёи Вахш ҷойгир хоҳад шуд муаррифӣ гардид. осоишгоҳ барои қабули зиёда аз 100 кас дар як вақт пешбинӣ шуда дар оянда дар он барои садҳо сокини маҳаллӣ боз ҷойҳои нави корӣ таъсис дода шуда ки сокинони маҳаллӣ соҳиби кор ва маоши хуб хоҳанд шуд. ҳоло сохтмони 3 муассисаи таълимӣ то мактабӣ бо фарогирии 900 кӯдак дар шаҳри Норак идома дорад ки то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон мавриди истифода қарор хоҳанд гирифт. зимни муаррифии иншооти мазкур сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин ҷиҳати густариши корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ дастуру тавсияҳо доданд. 24 апрел дар доираи сафари кории худ дар шаҳри Норак президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави танзимгарон, ташхисгоҳ ва мошинсарой барои таъмини аҳолии шаҳр бо оби тозаи нӯшокӣ ва полизиро бо 40 ҷойи корӣ ба таври фосилавӣ ифтитоҳ намуданд. мақсади лоиҳа
барқарорсозии системаи обтаминкунии шаҳри норак ва беҳтар гардондани сатҳи хизматрасонӣ ва баланд бардоштани сатҳи экологии ҳудуди шаҳри норак ба ҳисоб меравад. баъди барқарорсозии системаи обтаминкунии шаҳри норак 85% аҳолӣ бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин гардиданд ва 15% онҳо тариқи хуҷорӣ таъмин шуданд. лоиҳаи обтаъминкунӣ ва санитарияи шаҳри норак бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳамкориҳои судманд бо шарикони рушд татбиқ гардидааст. мақсад аз бунёди он дар шаҳри норак барқарорсозии системаҳои обтаъминкунӣ ва обҳои корезӣ, баландбардоштани сифати хизматрасонӣ ва беҳтар гардидани вазъи санитарию экологии ҳудуди шаҳри норак мебошад. то имрӯз дар доираи 12 қарордоди ба имзо расонидашуда қисми зиёди корҳо ба пуррагӣ иҷро гардидааст. дар доираи татбиқи лоиҳаи мазкур нақлиёту механизмҳои махсус ба муассисаи давлатии обҳои нӯшокии шаҳри норак ворид карда шуда, бинои маъмурии муассисаи давлатии обҳои нӯшокӣ ва корезӣ ба пуррагӣ таъмир гардида, утоқҳои кории мутахассисон бо компютер ва дигар таҷҳизотҳои замонавӣ таҷҳизонида шуд. дар заминаи ин ҳамчунин хонаҳои истиқоматии шаҳрвандон бо 4500 адад обченкунакҳо насб ва таъмин гардиданд. ёдовар бояд шуд ки қисматҳои иншооти мазкур аз сохтмони истифодаи об аз қубурҳо, сохтмони барқароркунии шабакаҳои обтаъминкунӣ, сохтмони бинои танзимгарон ва безараргардонии об бо хлор, насбкунии обченкунакҳои технологӣ, таҳвил ва насбкунии обченкунакҳо барои хонаҳои истиқоматӣ, сохтмони пойгоҳҳои обкашӣ, обҳои партоҳо, хариди нақлиёту механизмҳои махсус, таҷдиди бинои маъмурӣ, хариди таҷҳизоти компютерӣ ва коркарди тартиби модулҳои гидравликӣ иборат мебошад. با استفاده دادن کارخانه استحصال مرغ گوشتی در شهر نارک برای با جای کاری تأمین نمودن ساکنان شهر و بهتر گردیدن شرایط زندگی آنها مساعدت می‌نماید. کارخانه مذکور با هدف سهمگذاری در تأمین امنیت عضوقواره کشور و استقبال سزاوار جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان از جانب صاحبکاران محلی تأسیس داده شده است. برای نگهداری مرغان شرایط مساعد فراهم آورده شده اقتدار عمومی پرنده پروری 3000 سر مرغ گوشتی را در بر میگیرد. تأسیس چنین کارخانه‌های پرنده پروری برای بلند برداشتن سطح تأمینات با محصولات وطنی اهمیت کلان دارد. این اقدام امکانیت می‌دهد که بازار داخلی با محصولات با صفت استحصال خودی تأمین گردد و جای‌های نوی کاری برای اهالی مهیا شوند. مساحت عمومی کارخانه مرغ گوشتی 5000 متر مربع را تشکیل داده در آن فرم‌های پرنده پروری، قطعه‌های مخصوص نگهداری و کارگاه خوراکی آمیخته موجودند. عین حال در فابریکه استحصال خوراک پرنده اسباب و تجهیزات معاصر نصب گردیده استحصال آن مطابق طلبات جهانی به راه مانده شده است. در مجموع در کارخانه مرغ گوشتی 10 نفر ساکن محلی از جمله زنان خانه‌نشین با جای کار دائمی تأمین شدند. با استفاده داده شدن مؤسسه تحصیلات تا مکتبی استقلال در دهات چلچل شهر نارک به طور فاصلوی دلیل روشن تطبیق با ثمر سیاست اجتماعی دولت در سمت رشد ساحه معارف و فراهم آوردن شرایط مساعد برای تربیت نسل نورس به حساب می رود. این اقدام مهم با استقبال جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان عملی گردیده نشانه توجه پیوسته رهبریت عالی کشور به رشد ساحه معارف به خصوص تحصیلات تا مکتبی می باشد. تحصیلات تا مکتبی همچون مرحله ابتدایی تشکل شخصیت و پایه‌گذاری رشد ذهنی، معنوی و اجتماعی کودکان در محور سیاست اجتماعی حکومت جمهوری تاجیکستان قرار دارد. بنیاد کودکستان نو در دهات چلچل که برای 120 کودک پیش بینی گردیده است، امکانیت فراهم می‌آورد که کودکان از سن خردسالی به محیط مساعد تعلیم و تربیت فرا گرفته شده، ملکه‌های ابتدایی فکرانی و معاشرت اجتماعی خود را تشکل دهند. این روند در شرایط معاصر که طلبات به دانش و معرفت پیوسته می‌افزاید، اهمیت استراتژیک کسب می‌نماید. وطنی ما وطن جان باشد چو باغ و بوستان، یک ملک نازنین است دارد گردید فرادان. ای پدری مهربان، امام علی رحمان، همیشه زنده باشن در بالای سر امان. از دیدن شاد هستیم، با تو محبت هستیم، در وقت شاهدی تو از درد و غمخوار هستیم.
муассисаи таҳсилоти томактабии истиқлол аз ҳуҷраҳои асосии таълимӣ, мантиқӣ ва амалӣ иборат буда барои таъмини фаъолияти муназзами тарбиявӣ бо тамоми шароити зарурӣ таъмин гардидааст. мавҷудияти ошхона дар муассиса имкон медиҳад ки таъмини ғизои солим ва мутобиқ ба талаботи синусолии кӯдакон ба роҳ монда шавад, ки ин омили муҳим дар ҳифзи саломатӣ ва рушди ҷисмонии онҳо ба ҳисоб меравад. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани кӯдакистони нав 15 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин гардида, нақша аст ки дар оянда боз 5 нафари дигар низ бо ҷои кор таъмин карда шаванд. ин нишондиҳанда дар баробари баланд бардоштани сатҳи хизматрасонии таълимӣ ба беҳтар гардидани вазъи иҷтимоӣ ва иқтисодии аҳолии маҳаллӣ низ мусоидат менамояд. ҷалби мутахассисони соҳибтаҷриба ба фаъолияти таълимӣ аз ҷумла омӯзгорони дорои таҷриба дар самти омӯзиши нутқ, мусиқӣ ва забонҳои хориҷӣ имконият медиҳад ки кӯдакон аз синни хурдсолӣ ба омӯзиши фанҳои муҳим фаро гирифта шаванд ва қобилиятҳои эҷодии онҳо рушд ёбанд. Преврати цветущий рай, и таджика мир принес, честь их до небес вознес, знает каждый, это он, сын таджиков, гордость наша, лидер нации, и он наш, Эмомали Рахмон, Таджикистан мой край родной, люблю тебя, мой рай земной, живи, свети из года в год, пусть будет счастлив твой народ. با استفاده دادن مؤسسه تحصیلات تومکتبی استقلال در دهات چلچل شهر نارک، ادامه منطقی تطبیق سیاست حکومت جمهوری تاجیکستان در سمت رشد اینفراساختار اجتماعی و تامین دسترسی کودکان به تحصیلات با صفت تومکتبی می باشد. این اقدام همچون تحفه ارزنده به ساکنان دهات در عرفه جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان ارزیابی گردیده. بازگویی سیاست انسان پرورانه حکومت کشور در راه تربیت نسل سالم، دانشمند و وطن دوست به شمار می رود. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни бозӣ дар шаҳри норак ба таври фосилавӣ майдончаи футболи хурдро дар шафати варзишгоҳи марказии шаҳр расман ба истифода доданд. дар заминаи варзишгоҳи марказии шаҳри норак боз як майдончаи муосири варзишӣ бунёд ва мавриди истифода қарор гирифт. ин иншооти солимгардонӣ дар масоҳати 2000 метри мураббаъ сохта шудааст. قابل ذکر است که پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ضمن سفر کاریشان به شهر نارک سنه 30 آگوست سال 2024 دستور داده بودند که در شفت ورزشگاه مرکزی ساختمان میدانچه معاصر به نقشه گرفته شود. میدان فوتبال خرد با صفت بلند بنیاد گردیده برای ورزشکاران و جوانان شهر پیش بینی شده است. این میدان با آمادگی فوتبال، تربیت فوتبالبازان آینده، تأسیس دسته‌های کودکانه و ترغیب طرز حیات سالم در شهر نارک مساعدت نموده به شبه به مکان دوست داشته نسل نورست تبدیل خواهد یافت. ساخته با استفاده دادن چنین میدانچه‌های ورزشی بار دیگر شهادت از آن می‌دهد که رهبریت عالی مملکت نسبت به نسل جوان و نورست مخصوصاً ورزشکاران توجه خاصه دارند. جوانان شهر نارک را می‌باید جواباً به این غمخوری‌ها تمام سعی و تلاش خود را پیش از همه به دانش آموزی بعداً به رشد ساحه ورزش روانه سازند و کوشش نمایند که در کوتاه‌ترین مدت پرچم تاجیکستان عزیز را در عرصه بین‌المللی مخصوصاً در سمت ورزش بلند بردارند. زیاده از 450 نفر ورزشکارانی دارند که تنها در رشته فوتبال مشق و تمرین می‌گیرند که آنها نیز از همین میدانچه‌ها بیشتر استفاده می‌برند، یعنی همون درس‌های خود را در همین میدانچه‌ها می‌گذرانند. کارهای ساختمانی از جانب مؤسسه دولتی دیرکسیای ساختمانی انشاءات‌های دولتی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان انجام داده شده است. میدان مذکور با سبزه صنعی مجهز بوده امکان می‌دهد که دسته‌های فوتبال در تمام فصل سال با تمرین و بازی مشغول شوند. جوانان و ورزشکاران شهر نارک جواباً به این غمخوری‌های پیشوای معظم ملت کوشش می‌نمایند که تاجیکستان را به عرصه جهانی بردارند و پرچمبردار ملت خود باشند. بعد ساختن این میدانچه ورزشی ما جوانان می‌توانیم که هر روزه آمده به ورزش مشغول شویم و قابلیت خود را سرخل دهیم. یادآور می‌شویم که در شهر نارک دو دسته فوتبال فعالیت داشته در لیگ یکم و دوم چمپیونات تاجیکستان برآمد می‌کنند. همزمان دسته‌های زیادی کودکانه نیز پیوسته تمرین می‌نمایند و این انشاءات برای آمادگی بهتری آنها و مسابقه‌های در پیش ایستاده زمینه مساعد فراهم می‌آورد. 24 اپریل پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در دایره بازدید از شهر نارک
ба таври маҷозӣ бинои нави фурӯши сабзавоти тару тозаро дар бозори рамзи норак расман ифтитоҳ намуданд. маврид ба зикр аст ки сохтмони бинои нави фурӯши сабзавот дар бозори рамзи норак аз ҷониби соҳибкори ҷавон Асадуллозода Аминҷон Амонулло дар масоҳати 930 метри мураббаъ бунёд гардида барои соҳибкорони шаҳр шароити мусоиди корӣ фароҳам оварда шудааст. бинои мазкур аз як ошёна иборат буда аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди рамзи норак сохта шуда мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. дохили бино дорои рафҳои махсус буда дар баробари мева ва сабзавотҳои тару тоза ҳамчунин меваи хушк нуқтаи махсуси фурӯши гӯшт ва дигар маҳсулотҳои ниёзи аввалия ҷойгир мебошад. мо соҳибкорони ҷавон аз дастгири пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯи илҳоми тоза гирифта ба ободонии ватан аз замон саҳми худро мегузорем. бо мақсади фароҳам овардани шароитҳо хуби корӣ ва хизматрасонии бинои нав дар бозори рамзи норак сохта ба истифода додем. бино дорои тамоми шароитҳо буда дар он 80 нафар ба ҷои кори доимӣ таъмин шудааст. тавре гуфта шуд қаблан соҳибкорони шаҳр бештар дар кӯчаву хиёбонҳо ба фурӯши мева машғул буданд. акнун ба бунёди ин иншоот фаъолияти соҳибкории худро дар шароити беҳтар ба роҳ монда ҳамзамон барои сокинон ва меҳмонони шаҳри норак дастрасӣ ба маҳсулоти аввалия беҳтар гардидааст. бунёди чунин иншооти муосир далели равшани дастгирии пайвастаи соҳибкорӣ рушди инфрасохтори савдо ва беҳтар гардидани сатҳи хизматрасонӣ ва аҳолӣ мебошад. ин иқдом ҳамзамон ба ободу зебогардонидани шаҳр танзими фаъолияти савдо ва таъмини амнияти озуқаворӣ мусоидати фаъол мекунад. бинои бозори меваву сабзавоти рамзи норак бо сарфи 1 млн 500 000 сомонӣ бунёд гардида дар баробари ба истифода додани он 80 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин шудаанд. таъсиси чунин марказҳои савдои муосир дар баробари фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ба рушди иқтисоди маҳаллӣ такони ҷиддӣ бахшида сатҳи зиндагии аҳолиро боз ҳам баландтару беҳтар хоҳад кард. бозори фурӯши сабзавот ва мева ки боло пӯшида мебошад имкон медиҳад ки соҳибкорон дар 4 фасли сол фаъолияти худро ба роҳ монда маҳсулоти худро босифат нигоҳдорӣ намуда ба ниёзмандон пешниҳод намоянд. иншооти мазкур ҳамчун намунаи ташаббуси созанда ва саҳми арзандаи бахши хусусӣ дар пешрафти иқтисодиёти миллӣ арзёбӣ мегардад. миннатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки чунин шароитҳои хуб ба мо муҳайё сохтааст. мо соҳибкорзонҳо дар ин бозори нави замонавӣ хуб фаъолият дорем. шароитҳои бозори шаҳри норак ҳамаш муҳайё ҳаст. пеш аз ҳам шукрони ҳами давлат ҳами сарзамин шукрони ҷаноби олӣ пешвои миллат ки бо мо ҳами хел соҳибкорои нағз ҳами хел бозори бо ҳашамат тайёр кардан барои дастгирӣ соҳибкоро аз ягон камбудӣ нест дар байни мо. бунёди бинои нави фурӯши сабзавот дар бозори рамзи норак як тӯҳфаи хуб ба сокинон, меҳмонон ва ҳамзамон соҳибкорони шаҳри норак дар арафаи таҷдил аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон арзёбӣ карда шуд. 24 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар шаҳри Норак бинои маъмурии шуъбаи агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаро ба таври фосилавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои мазкур бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида дар масоҳати 160 метри мураббаъ сохта шудааст. корҳои сохтмонӣ аз соли 2023 оғоз ёфта дар муҳлати муқарраршуда бо сифати баланд ба анҷом расонида шудааст. дар ҷараёни сохтмони бино 15 сокини маҳаллӣ ба ҷои кори муваққатӣ ҷалб гардида бо ба истифода додани он 11 кас ба ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. фармоишгар ва пудратчии сохтмони бинои мазкур агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. иншоот аз 2 ошёна иборат буда бо тамоми шароити зарурии хизматрасонӣ таъмин гардидааст. ошёнаи якум аз 2 ҳуҷраи корӣ, равзаи ягона барои қабули шаҳрвандон, толори интизорӣ, таххона бо ҳуҷраи кории бойгонӣ таркиб ёфтааст. дар ошёнаи дуюм бошад 4 утоқи корӣ, қабулгоҳ ва дигар ҳуҷраҳои хизматрасонӣ ҷойгир карда шуданд. муҳити корӣ дар бинои мазкур мутобиқ ба талаботи замони муосир ташкил шуда имконият медиҳад ки ба сокинон хизматрасонии босифат ва саривақтӣ пешниҳод гардад.
افتتاح چنین بیناها دلیل روشن توجه خاصه دولت و حکومت و بهتر نمودن سطح زندگی مردم مخصوصا قشر نیازمند جامعه به حساب می رود. ساحه سقورت اجتماعی و نفقه یکی از بخش‌های کلیدی سیاست اجتماعی کشور بوده. هدف اساسی آن تأمین حفظ اجتماعی شهروندان به خصوص پیرانسالان، معیوبان و دیگر گروه‌های آسیب‌پذیر می باشد. از این لحاظ فراهم آوردن شرایط مساعد برای فعالیت کارمندان و خدمت‌رسانی با صفت به اهالی از سمت‌های افضلیت‌ناک سیاست دولتی محسوب می‌یابد. قابل ذکر است که سیاست اجتماعی حکومت جمهوری تاجیکستان تحت رهبری پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان همیشه به دستگیری طبقه‌های گوناگون اهالی روانه گردیده. با تطبیق برنامه‌های دولتی و اصلاحات پیوسته این سمت سال از سال رشد می‌یابد. بلند برداشتن اندازه نفقه‌ها، جاری نمودن نظام معاصر خدمت‌رسانی و رقمی‌کنانی ساحه از جمله تدبیرهایی میباشند که برای بهبودی زندگی شهروندان عملی می‌گردند. در مجموع مورد استفاده قرار گرفتن بینای نوی مأموری شعبه اگنتی سقورت اجتماعی و نفقه در شهر نارک یک قدم مهم برای تحکیم حفظ اجتماعی اهالی و نشان دهنده غمخواری پیوسته دولت و حکومت نسبت به مردم می باشد. 24 اپریل پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ضمن سفر کاری به شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان در شهر نارک بینای مؤسسه تحصیلاتی تا مکتبی برای 60 کودک در دهه چشمه یک را به طور فاصلوی مورد استفاده قرار دادند. ساختمان انشاءات ماه اکتبر سال 2025 آغاز گردیده در مهلت معین شده با صفت بلند به انجام رسانیده شد. در جریان کارهای ساختمان 30 کس با جای کار موقتی تأمین شده. بعد با استفاده دادن مؤسسه 12 ساکن محلی با جای کار دائمی تأمین گردیدند. انشاءات با دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر نارک بنیاد گردیده و بهتر نمودن شرایط تعلیم و تربیت کودکان روانه شده است. بینای کودکستان یک آشیانه بوده دارای 4 حجره اساسی می باشد. از جمله اتاق کاری کارمندان با میز و کرسی و جوانها برای نگاهداری حجت‌ها تأمین است. 2 حجره خواب کودکان با کتای 2 قبطه و جوانها برای نگاهداری لباس مجهز شدند. همچنین یک حجره برای گذرانیدن مشغولیت‌ها پیش بینی گردیده آن با اشیاءهای بازی و واسطه‌های رشد ذهنی کودکان تأمین می باشد. آشخانه مؤسسه نیز یک آشیانه بوده برای 60 جای نشست پیش بینی گردیده است. آن با میز و کرسی و تجهیزات ضروری تکنیکی تامین گردیده برای آماده و پیشنهاد غذای با صفت شرایط موافق فراهم می آورد. در کودکستان مذکور روند تعلیم با 3 زبان تاجیکی، روسی و انگلیسی به راه مانده شده است که بر رشد زباندانی و جهانبینی کودکان مساعدت می کند. صحن بینای مؤسسه بتونپوش و حدودش پنجره بندی گردیده برای امنیت کودکان و فراهم آوردن محیط مساعد بازی و فراغت شرایط ضروری مهیا کرده شده است. در دیوارهای بنا برای جلب دقت کودکان تصویرهای قهرمانهای فیلمهای تصویری و منظره‌های زیبا انعکاس و برای فراغت و بازی کودکان 3 عدد ارغنچک‌ها نصب کرده شده. در حدود بنا گل‌های آرایشی شنیده شده است. با ابراز منتداری از توجه و دستگیری های پیوسته پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان نسبت به ساحه معارف امروز در شهر نارک 2 مؤسسه تعلیمی تا مکتبی، یکی در دهه چلچل برای 120 نفر کودک و دیگری در دهه چشمه برای 60 نفر کودک مورد بهره برداری قرار گرفتند. در جریان سیاست معارف پرورانه سرور دولت محترم امامعلی رحمان امروز ساحه معارف رشد کرده آن مقام کلیدی را در جامعه کسب کرده است. هدف از تأسیس و افتتاح چنین بیناها این پیش از همه فراهم آوردن محیط سالم و مساعد
барои рушди зеҳнӣ ва ҷисмонии кӯдакон аст. боварӣ дорем ки чунин иқдомҳо барои баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии насли наврас заминаи устувор хоҳанд гузошт. ибтидои чунин муассиса ба баланд бардоштани сатҳи фарогирии кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ ва беҳтар гардидани шароити иҷтимоӣ дар маҳал мусоидат менамояд. дар доираи сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар кӯчаи марказии шаҳр ду бинои баландошёнаи истиқоматӣ мавриди истифода қарор дода шуд. биноҳои истиқоматии навбунёд ҳар кадом аз 9 ошёна иборат буда дар маҷмӯъ аз 82 хонаи истиқоматӣ 1, 2 ва 3 ҳуҷрагӣ иборат мебошад. зимни сохтмони биноҳо талаботи меъёрҳои муосири шаҳрсозӣ пурра риоя гардида хонаҳои истиқоматӣ бо тамоми шароити зарурии рӯзгор ва инфрасохтори муосир муҷаҳҳаз гардонида шуданд. пас аз мавриди истифода қарор додани биноҳои истиқоматӣ намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тӯҳфаи арзанда аз номи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ду оилаи камбизоат калидҳои хонаҳои истиқоматии дуҳуҷрагӣ супорида шуд. таъкид гардид ки ғамхориҳои пайвастаи роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба сокинони кишвар, махсусан оилаҳои камбизоат, пайваста тақвият ёфта. чунин иқдомҳо намунаи равшани сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб меравад. ман хурсанд ҳастам ки дар тоҷикистони ободи зебои худамон зиндагӣ мекунам. ман миннатдор ҳастам. ҳазорон бор шукргузор ҳастам ки падари меҳрубон чун президент тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дорам ки ҳамин хел дастгирии шумо ман миннатдор ҳастам ки маро соҳиби хонудар кардаед. дар саҳни биноҳои истиқоматӣ барои фароҳам овардани шароити мусоиди истироҳату фароғати сокинон як майдончаи варзишӣ барои бозии футбол ва волейбол сохта шуда, ҳамзамон майдончаи махсус барои бозии кӯдакон бунёд гардидааст. ба истифода додани чунин биноҳои истиқоматии замонавӣ тӯҳфаи арзанда ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон буда ба беҳтар гардидани шароити зисти аҳолӣ ва рушди минбаъдаи инфрасохтори иҷтимоии шаҳри Норак мусоидат менамояд. 24 апрел дар доираи сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вилояти Хатлон дар шаҳри Норак бинои нуқтаи савдои масъулаи сохтмонӣ ва хизматрасонӣ воқеъ дар деҳаи Чашма яги ҷамоати деҳоти дуконӣ мавриди истифода қарор дода шуд. бинои мазкур аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Шамсиддин Табаров ба истиқболи сазовор аз ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар масоҳати 520 метри мураббаъ бунёд шудааст. сохтмони иншооти мазкур аз соли 2024 оғоз гардида дар як муддати муайяншуда бо риояи талаботи муосири шаҳрсозӣ ва меъёрҳои бехатарӣ ба анҷом расонида шуд. дар ҷараёни корҳои сохтмонӣ 30 сокини маҳаллӣ ба ҷои кори муваққатӣ ҷалб гардида бо ба истифода додани иншоот пас аз анҷоми пурраи лоиҳа 10 ҷои кори доимӣ дар марказҳои савдо ва хизматрасонӣ таъсис ёфт. пеш аз ҳама миннатдории хешро ба сӯзгоҳи сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки мо соҳибкоронро пайваста дастгирӣ менамояд. масъулаи сохтмони натиҷаи ҳамин дастгириҳо ҳастанд ки имрӯз мо тавонистем як иқдоми навро амалӣ намоем. мо соҳибкорон кӯшиш менамоем ки барои муштариён маҳсулотҳои босифат ва нархҳои дастрас пешниҳод намоем. маврид ба зикр аст ки чунин иншоотҳо дар доираи сиёсати созандагии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида ба беҳтар шудани шароити зиндагии шаҳрвандон, рушди соҳибкорӣ ва ободонии шаҳрҳо мусоидат менамоянд. дар маҷмӯъ мавриди истифода қарор гирифтани бинои нуқтаи савдои масъулаи сохтмонӣ ва хизматрасонӣ дар шаҳри Норак боз як қадами устувор дар роҳи амалисозии ҳадафҳои стратегияи мамлакат аз ҷумла санъатикунонии босуръат, рушди соҳибкорӣ ва беҳтарсозии сатҳи зиндагии мардум ба ҳисоб меравад. 24 апрел дар шаҳри Нораки вилояти Хатлон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи саноатии истеҳсоли обҳои нӯшокии Global Investро мавриди истифодабарӣ қарор доданд.
24 апрел дар шаҳри Нораки вилояти Хатлон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи саноатии истеҳсоли обҳои нӯшокии Global Investро мавриди истифодабарӣ қарор доданд. Корхонаи саноатии истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ аз ҷониби соҳибкори ватандӯст Хуҷамурод Азимӣ дар доираи таҷлили сазовор аз ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёд гардидааст. иншооти навбунёд дар минтақаи саноатии шаҳри Норак ҷойгир буда, дар он намудҳои гуногуни оби нӯшокӣ истеҳсол карда мешавад. Ба роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки дар корхона 30 кас аз сокинони маҳаллӣ бо кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. Бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва раванди корҳои ободонӣ бо ташрифи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Норак боз чунин корхонаи навбунёд ифтитоҳ гардид. Бо ҷои кори доимӣ таъмин гардидем. Дар корхонаи мо зиёда аз 30 нафар коргар кору фаъолият мекунад. кор дар ду бахш ба роҳ монда шудааст. маҳсулотҳои мо об аз чашмаи табиӣ ки дар ин минтақа воқеъ аст истифода бурда мешавад. дастгоҳҳо таҷҳизотҳои корхонаи мо аз қисман олмон ва қисман аз давлати чин ворид карда шудааст. мақсади мо таъмини аҳолии кишвар бо обҳои сифату аъло ва маҳсулотҳои ватанӣ мебошад. дастгоҳу таҷҳизотҳои корхонаи мазкур тавоноиашон дар як бахш зиёда аз 10,000 дона маҳсулот ҳаҷмҳои гуногуни обҳои рангаву ташнашикан ба роҳ монда шудааст. инчунин дар ин корхона зарфҳои ҳаҷмҳои гуногун 0, 5, 1 то 5 литраву 10 литра ва сарпӯши он истеҳсол карда мешавад. тавре зикр гардид, иқтидори истеҳсолии корхонаи мазкур дар як шабонарӯз 15,000 капсула ва 5,000 зарфи оби нӯшокиро ташкил медиҳад. Ба иттилои масъулон дар шаҳри Норак дар доираи татбиқи стратегияи саноатикунонии бо суръати кишвар шумораи корхонаҳои саноатӣ ба 31 адад расонида шуда, маҷмӯи маҳсулоти соҳа дар 5 соли охир ба зиёда аз 2 миллиарду 427 миллион сомонӣ баробар гардидааст. дар корхонаҳои саноатии шаҳр 46 номгӯи маҳсулоти ивазкунандаи воридот истеҳсол карда мешавад. мо мутахассисони ҷавони шаҳри Норак соҳиби ҷойҳои нави корӣ гардидем. барои мо боиси ифтихор аст ки дар доираи таҷлили ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ раванди корҳои бунёдкориву созандагӣ хоса дар шаҳри Норак тақвият меёбад. дар ободонии ватани азизамо саҳми босазои худро мегузорем. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди ифтитоҳи корхонаи Global Invest дар ҳамин ҷо аз намоишгоҳи маҳсулоти корхонаҳои саноатӣ дидан намуданд. дар намоишгоҳ 7 номгӯи маҳсулоти ватанӣ аз ҷумла намудҳои оби нӯшокӣ, равған, собун, капсула, гранула, донаҳои полиэтиленӣ, микросемент ва армасетка ба намоиш гузошта шуда буд. дар ин корхона ҳамкории олимон бо истеҳсолот ба роҳ монда шудааст, аз ҷумла истеҳсоли микросемент ки маҳсулоти нодир ба шумор рафта дар дохил ва хориҷи кишвар харидори зиёд дорад. натиҷаи ҳамкории корхона бо олими ихтирокори тоҷик Комрон Сафарзода мебошад. ин намуди семент дар сохтмони нерӯгоҳи Роғун низ васеъ истифода мешавад. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баробари боздид аз намоиши маҳсулоти ватанӣ ҳамчунин аз намоишгоҳи бахшида ба ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ иборат аз гӯшаҳои маҳсулоти дасти ҳунармандон, таомҳои гуногуни тоҷикӣ, асбобҳои мусиқии миллӣ ва мисли инҳо ки дар саҳни бинои корхонаи мазкур ба намоиш гузошта шуда буданд дидан намуданд. Хуҷамурод Азимӣ дар баробари соҳибкори пешқадами кишвар буданаш дар тарбияи дуруст, соҳиби маълумоти олӣ ва соҳибкасб кардани фарзандон шахси муваффақ аст. ӯ фарзандонро ба илм, аз худ кардану касб омӯхтан ҳидоят кардааст. натиҷа ҳамин аст ки духтарон дар ҷамъият ҳар як соҳиби кори худ ҳастанд. таваҷҷӯҳ дастгирии падаронаи президенти кишвар нисбати мо занон ва духтарон пайваста зоҳир мегардад. дар ин рӯзи пурифтихор бароям мояи сарфарозист ки пешвои миллат ба шаҳри Норак ташриф оварданд. мо духтарон дар ободонии созандагии кишвар нақши босазои худро мегузорем.
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ ба соҳибкори ватанӣ хуҷамурод азимӣ барои иқдомҳои созандаву ибратбахш изҳори сипос намуданд. 24 апрел президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон пас аз ифтитоҳи корхонаи тоҷик глобал инвест ба фаъолияти хатҳои истеҳсоли панҷараҳои оҳанин оғоз бахшиданд. 24 апрел президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба фаъолияти хатҳои истеҳсоли панҷараҳои оҳанин оғоз бахшиданд. коргоҳи истеҳсоли панҷараҳои оҳанин дар заминаи ҷамъияти саҳомии пӯшидаи заводи таҷрибавӣ механикии шаҳри Норак бунёд ёфт. имрӯз бо шарофати пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон корхонае нест ки дар он қатори мардон занон низ паҳлӯ ба паҳлӯ истода кору фаъолият менамоянд. занони тоҷик дар тамоми соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоии кишвар фаъолона иштирок менамоянд ки ин боиси ифтихори мо аст. иншооти нави саноатӣ барои наздик шудан ба татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии бо суръати кишвар сохта шуда дорои таҷҳизоту технологияи муосир мебошад. маҳсулот бо истифода аз хатҳои муосири технологӣ бо шаклу сифати хуб истеҳсол шуда ҷавобгӯи стандартҳо мебошад. дар раванди боздид ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки маҳсулоти корхона аслан барои мустаҳкамгардонии хати сарҳад пешбинӣ шуда насби осон ва истифодаи тӯлонии он кафолат дода мешавад. дар заводи таҷрибавии механикии шаҳри Норак ба масъалаҳои техникаи бехатарӣ ва ҳифзи меҳнат диққати ҷиддӣ дода мешавад. дар ҳамаи коргоҳҳо пайваста омӯзишу фаҳмондадиҳиҳо оид ба қоидаҳои бехатарӣ гузаронида шуда ҳолати техника ва таҷҳизотҳо мунтазам назорат мешавад. кормандон бо либосу воситаҳои муҳофизатии зарурӣ таъмин буда пеш аз оғози кор дастурдиҳӣ мегиранд. ҳамзамон санҷишҳои дохилӣ чорабиниҳои пешгирикунонда гузаронида мешавад ки то хавфи истеҳсолӣ кам гардад. ин табдилҳо имкон медиҳад ки муҳити корӣ бехатар нигоҳ дошта шуда ва ҳолати коргоҳҳо босифат ва бемамоният идома ёбад. тавлиди чунин навъҳои маҳсулот ки дар заминаи дастгирии ҳукумати кишвар аз бахши хусусӣ ба роҳ монда шудааст ҳаҷми зарурати воридотро коҳиш дода аҳамияти муҳими иқтисодӣ дорад. тибқи нишондоди лоиҳавӣ корхона метавонад дар як шабонарӯз 1500 ва дар як сол зиёда аз 180 000 дона панҷараи оҳанӣ истеҳсол намояд. ин ҳаҷм имкон медиҳад ки маҳсулот баробари таъмини талаботи дохил ҳамчунин ба хориҷи кишвар содир карда шавад. барои расидан ба ин ҳадаф таъсиси хатҳои нави истеҳсолӣ дар назар дошта шудааст. зимни суҳбат бо сарвари давлат роҳбари корхона хуҷамурод азимов ӯҳдадор шуд ки 300 километр масофаи сарҳади давлатиро бо чунин панҷараҳо таъмин намояд. дар корхона 30 мутахассис дар ду баст фаъолият мекунад ки ҳамаи онҳо сокинони маҳаллӣ мебошанд. زنان و بانوان شهر نورک
миннатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки соҳибкорони ватаниро дастгирӣ мекунанд ва чунин корхонаҳои саноатиро ба истифода медиҳанд. Ман дар ҳамин маҳалла зиндагӣ мекунам ва мо дар ҳамин ҷо ба маоши хуб ва ҷои кори доимӣ таъмин шудаем. иттилоъ дода шуд ки дар ин корхона бо насби ҳисоби панелҳои офтобӣ 1.5 мегаватт нерӯи барқ истеҳсол мегардад ва насби онҳо барои 1.5 мегаватти дигар идома дорад. бо ин иқтидорҳо корхона талаботи худро бо нерӯи барқ пурра таъмин менамояд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо фаъолияти хатти нави истеҳсолӣ ба масъулин ҷиҳати истифодаи самараноки иқтидорҳои мавҷуда, баланд бардоштани сифати маҳсулот, афзоиши ҳаҷми истеҳсолот ва ҷалби бештари мутахассисони ватанӣ дастуру тавсияҳо доданд. апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Норак ба фаъолияти маҷмӯаи гармхонаҳои ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Гулнур оғоз бахшиданд. 24 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Норак ба фаъолияти маҷмӯаи гармхонаҳои ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Гулнур оғоз бахшиданд. маҷмӯаи гармхонаҳо дар масоҳати 10 гектар замини бекорхобида ташкил карда шуда 6 гектари он барои бунёди гармхонаҳои муосир пешбинӣ гардидааст. то имрӯз 3 гектар пурра обод шуда мавриди истифода қарор гирифтааст, ки дар 1 гектари он гули садбарг ва дар 2 гектар гулҳои гуногуни мавсимӣ бо истифода аз усулҳои муосири агротехникӣ парвариш меёбанд. дар маҷмӯаи гармхонаҳои Гулнур айни замон миқдори зиёди гулҳо парвариш карда шуда, гулҳоро аз 2 апрел шинонданашонро сар карда муддати 3-4 рӯз дар муҳити муайян нигоҳ дошта пасон ба гармхонаҳо тақсим менамоем. об додем, дору додем, ки хеле калонтар шуданд. гулҳоро гирифта ба қутиҳо мегузаронем. муддати 40 рӯз нигоҳубин намуда ба бозор пешниҳод менамоем. дар корхона зиёда аз 10 намуди гулҳои мавсимӣ парвариш карда мешавад. аз ҷумла тадегис, сини, салса, петуния ва тарения. дар оянда кӯшиш менамоем ки миқдори гулҳои мавсимиро зиёд намоем. дар гармхона таҷҳизоти муосири кишоварзӣ дастрас гардида дорои низоми худкори рақамӣ мебошад. ин низом танзими ҳарорат, намнокӣ ва дигар омилҳои муҳити парваришро фароҳам оварда барои рушди босамари гулҳо ва баланд бардоштани ҳосилнокӣ замина муҳайё месозад. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки дар маҷмӯаи гармхонаҳо парвариши зиёда аз 1,800,000 гули садбарги навъҳои гуногун бо усули муосир ба роҳ монда шуда ҳамзамон зиёда аз 3 миллион гулҳои мавсимӣ парвариш меёбанд. дар маҷмӯа дарахтони гуногун аз ҷумла олӯи туркӣ, санавбар, липа, маҷнунбет, каштан, арчаи кабуд ва ноки ороишӣ шинонида шуда муҳити атрофи иншоот мутобиқ ба талаботи муосири шаҳрсозӣ ороиш дода шудааст. дар гармхона 60 сокини маҳаллӣ бо кори доимӣ таъмин гардида аз ин шумора 42 касашро занон ташкил медиҳанд. дар мавсими ҷамъоварӣ ва омодасозии гулҳо 40 кас иловатан ба корҳои мавсимӣ ҷалб карда мешаванд. боиси ифтихор ва сарфарозист ки имрӯз дар шаҳри Норак дар қатори дигар иншоотҳо бо иштироки пешвои миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гармхонаҳои замонавӣ мавриди истифода қарор дода шуд. дар гармхонаҳои шаҳри Норак 60 нафар ҷойҳои нави корӣ таъсис дода шуда, ки аз ин 42 нафараш занҳо ва 18 нафараш мардҳо фаъолият номида истодаанд. дар 1 гектари майдони гармхонаҳо гулҳои садбарг ва дар 2 гектари дигар боқимонда гулҳои мавсимӣ парвариш карда мешаванд. дар оянда ва нақша гирифта шудааст ки 3 гектари боқимонда ки корношоя мебошад таҷдид аз навсозӣ карда шуда дар он гулҳои нодир парвариш ва ба фурӯш омода карда шаванд.
корҳои ободонию бунёдкорӣ дар маҷмӯаи гармхонаҳо идома дошта, зиёда аз 700 метр роҳҳои дохилӣ мунфарш гардиданд. ҳамзамон биноҳои ёрирасон навсозӣ шуда, минбаъд сохтмони ошхона, ҳуҷраҳои либосивазкунӣ ва фароҳамсозии шароити мусоиди истироҳат барои кормандон дар назар дошта шудааст. رحمت به جناب عالی محترم امامعلی رحمان که نسبت دختران و جوانان غمخواری می نمایند. امروز در نزدیک خانه ما یک گرمخانه زیبا و زمانوی به استفاده داده شد که ما دختران در اینجا کار و فعالیت میکنیم. با معاش خوب تامین هستیم و به همین وسیله زندگی خود را بهتر می نماییم. ضمن شناسایی با فعالیت مجموعه گرمخانه‌ها سرور دولت محترم امامعلی رحمان با صفت کارهای انجام یافته و تشکیل درست روند استحصالات بهای بلند داده با مسئولین دستور دادند که با استفاده ثمرناک امکانیت‌های موجوده فعالیت را گسترش دهند و برابر قانع نمودن طلبات داخلی صادرات را به راه مانند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان تاکید نمودند که بنیاد چنین گرمخانه‌های معاصر در شهر نارک نمونه روشن تطبیق سیاست دولتی دستگیری صاحبکاری و رشد ساحه کشاورزی بوده با تامین امنیت آذوقه‌واری، رشد اقتصاد محلی و بهتر گردیدن سطح زندگی مردم مساعدت می‌نماید. 24 اپریل در دوره سفر کاری خود به ناحیه دنقره پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در دهه گلافشان دهات صفابخش به آغاز ساختمان مرحله دوم مجموعه پرنده‌پروری مرمری سنگ اساس گذاشتند. 24 اپریل در دوره سفری کاری خود به ناحیه دنقره پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در دهه گلافشان دهات صفابخش به آغاز ساختمان مرحله دوم مجموعه پرنده‌پروری مرمری سنگ اساس گذاشتند. اقدام مذکور با مقصد عملی گردانیدن نقشه‌های سازنده و رسیدن به هدف‌های استراتژیکی کشور راه‌اندازی شده از سمت‌های زودپروری، استحصال تخم اینکوباسیونی و زیاد کردن اقتدار استحصال گوشت مرغ عبارت می باشد. عملی سازی مرحله دوم با بنیاد یک سلسله انشاءات تا ماه سپتامبر سال 2027 به اتمام رسیده مورد استفاده قرار می گیرد. با سرور دولت محترم امامعلی رحمان اطلاع داده شد که تطبیق مرحله دوم در 3 سمت به نقشه گرفته شده، جایگیرشوی آن در 5 موضع ناحیه دنقره راه اندازی کرده می شود. 3 سمتی کار عبارت از پرورش چوجه ذاتی با ساختمان 5 مرغخانه و انفراساختار، پرورش مرغ مادری، استحصال تخم اینکوباسیونی با ساختمان 6 مرغخانه و انفراساختار لازمه و پرورش مرغ گوشتی با ساختمان 12 مرغخانه و انفراساختار با نقشه گرفته شده است. باعث خوشنودی است که امروز در عملی سازی مرحله دوم زیاد کردن اقتدار استحصالات در جمعیت دارای مسائل محدود مرمری قدم مبارکی پیشوای معظم ملت رنجه نموده شده است و سنگ اساس برای زیاد کردن استحصالات، اقتدار استحصالات سمت پرنده‌پروری جمعیت گذاشته شده است و از این حالت تمام کارمندان ما یک روحیه بلند گرفته با یک الهام بلند امروز ما با آغاز مرحله دوم یعنی که شروع نموده ایستادیم. ما تمام سعی و کوشش خود را به راه مانده در سیاست پیشگرفته دولت عزیزمان که برای تامین امنیت آذوقه‌واری یعنی که روانه کرده شده است ما در آن سهمگذار باشیم. حدود زمین‌هایی که این انشاءات در آن ساخته می شود زیاده از 36 گکتار را تشکیل داده. در عموم 23 فرمای علاوگی پرورش پرنده با بیناهای معموری، سانیتری، انبارها، گذرگاه‌ها و توقفگاه‌های تکنیک بنیاد می‌یابد. کشیدن خط برق در مساحت بیش از 10 کیلومتر هم پیش بینی شده است. با اطلاع مسئولین 48000 سر مرغ مادری پرورش شونده برای استحصال 7.3 میلیون دانه تخم اینکوباسیونی آماده کرده شده. علاوه‌اً به خواجگی‌های خرد پرنده پروری پیشکش می‌گردد. تأکید گردید که اقدام تأمین تخم اینکوباسیونی در ولایت ختلان بار اول تطبیق کرده می‌شود. موضع پرورش مرغ گوشتی امکان فراهم می آورد که در هر یک مرغخانه تا 40000 سر پرنده پرورش کرده شده پیوستگر زنجیره استحصالات امروزه شرکت گردد. طبق دورنما استحصال گوشت مرغ باید تا 10000 تن در یک سال رسانیده شود. در انشاءات ساخته شونده
омада таҷҳизоти муосири ширкатҳои ҷаҳонӣ насб гардида, хатҳои хӯрок, об, равшанӣ, гармӣ ва поксозии ҳаво бо таҷҳизоти рақамии худкор бароҳ монда мешаванд. таҷҳизоти насб гардида ҳарорати заруриро ҳангоми парвариши парранда аз рӯи талабот ва меъёрҳо танзим намуда барои парвариши мурғҳои хушзод шароити лозима муҳайё месозад. ҳамин тариқ бо истифода аз иқтидори ҳамаи мурғхонаҳо дар як сол зиёда аз 5,8 миллион сарчӯҷаи мурғи гӯштӣ бо риояи талаботи беҳдоштӣ парвариш карда мешавад. инфраструктури ҳудуди мурғхона бо хати барқ ва хати об таъмин гардида роҳҳои он мутобиқ ба стандартҳои пешбинишуда мунфарш карда мешаванд. ҷиҳати амалӣ гардонидани сиёсати пешгирифтаи ҳукумати кишвар оид ба истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ, ҷамъият тасмим гирифтааст ки марҳила ба марҳила дар ҳар мавзеъ барои эҳтиёҷоти худ панелҳои офтобӣ насб намояд. ҷиҳати мунтазам фаъолият намудани мурғхона зиёда аз 47 техника ва механизмҳои махсус истифода хоҳад шуд. дар марҳилаи дуюми маҷмӯаи паррандапарварии мармарӣ зиёда аз 200 ҷойи кори доимӣ таъсис хоҳад ёфт. дар ин ҷода маҷмӯа тасмим гирифтааст ки дар заминаи имкониятҳои мавҷудаи амалӣ ҷиҳати омодасозии кадрҳои баландихтисоси соҳа ба хусус дар самти чорводорӣ, паррандапарварӣ, растанипарварӣ, механизатору бойтор, технолог ва мутахассисони дигар академияи мармариро дар ҳамбастагӣ бо муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар ва марказҳои омӯзиши аврупо таъсис диҳад. бояд гуфт ки пештар мо ба муҳоҷирати меҳнатӣ сафар мекардем. тӯли 5 сол аст ки мо дар ҷамъияти идораи масъулияташ маҳдуди мармарӣ кору фаъолият мекунем. шароит фароҳам оварда шудааст барои кормандон. мо занони хонашин бо баробари ба истифода додани чунин корхона соҳиби ҷойи кори доимӣ гаштем. аз шумо шукргузору миннатдор ҳастем. ҷавобан ба ин ғамхориҳо барои пешрафту ободии кишвар саҳми арзандаи хешро хоҳем гузошт. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон маҷмӯаи иншооти бунёдшавандаро мутобиқ ба ҳадафҳои стратегии давлат дар самти таъмини амнияти узуқаворӣ, саноати кунонӣ бо суръати кишвар ва таъсиси ҷойҳои корӣ арзёбӣ намуда, ҷиҳати саривақт ва бо сифати баланд ба анҷом расонидани корҳои пешбинишуда ба масъулин дастуру тавсияҳо доданд. 24 апрел дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи Данғара президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хотири идомаи татбиқи ҳадафҳои стратегӣ дар самти рушди босуръати соҳаи саноати кишвар ба фаъолияти марҳилаи дуюми корхонаи муштараки муосир оғози расмӣ бахшиданд. 24 апрел дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи Данғара президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хотири идомаи татбиқи ҳадафи стратегӣ дар самти рушди босуръати соҳаи саноати кишвар ба фаъолияти марҳилаи дуюми корхонаи муштараки муосир оғози расмӣ бахшиданд. маврид ба зикр аст ки моҳи сентябри соли 2024 пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо оғози корҳои сохтумонӣ дар ин ҷамъият шинос шуда ба талошҳои ҷавонмардони ватандӯст баҳри пешрафту шукуфаҳои кишвар ва таъсиси ҷойҳои навикорӣ баҳои арзанда дода буданд. имрӯз барои идомаи бунёдкорӣ ва бароҳ мондани занҷираи арзиши иловашуда корхонаи нави маҳсулоти саноатии марҳилаи дуюм бунёд ёфт. фаъолияти корхонаи саноатӣ пурра тариқи технологияи замонавӣ бароҳ монда шуда раванди истеҳсолот тариқи маркази идоракунии рақамӣ пурра назорат ва идора карда мешавад. дар давоми фаъолияти кории худ мо тавонистем маҳсулоти саноатиро истеҳсол намуда бозори дохилиро бо маҳсулоти ватанӣ таъмин кунем ва ба кишварҳои ҳамсоя содирот намоем. дар баробари рушди содирот бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон марҳилаи дуюми фаъолияти худро низ амалӣ намуда имрӯз онро бо иштироки сарвари давлат мавриди ифтитоҳ қарор додем. дар маҷмӯъ бо фароҳам овардани тамоми шароити зарурӣ мутобиқи қонунгузорӣ инчунин бо риояи муносибату тартиботи корӣ барои сармоягузорон имкониятҳои васеъ фаъолият дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон муҳайё гардидаанд. ин шароит барои рушди фаъолияти соҳибкорӣ ва сармоягузорӣ хеле мусоид арзёбӣ мегардад.
ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки корхонаи муштараки муосир бо беш аз 18 намуд таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз гардонида шуда иқтидори истеҳсоли он дар як сол 20 000 тонна маҳсулоти ниҳоиро ташкил медиҳад. ашёи хом ба корхона аз дохил ва хориҷи кишвар дастрас мегардад. ҳоло дар корхонаи муштараки муосир якчанд намуд маҳсулот барои кандани нақбҳо, истихроҷи сарватҳои зеризаминӣ, бунёди роҳҳо ва кофтани чоҳҳои амудӣ истеҳсол карда мешавад. маҳсулоти корхонаи муштарак дар кишварҳои минтақа низ маъруф буда дар ҳаҷми намоён содир карда мешавад. ҳоло дар ин корхонаи саноатӣ зиёда аз 170 корманд бо кори доимӣ машғул буда 90% онро мутахассисону коргарони маҳаллӣ ташкил медиҳанд. мутахассисони корхона дорои ихтисоси баланд буда фаъолияти кории онҳо мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ ба роҳ монда шудааст. барои такмил додани маҳорати касбии кормандон дар корхонаи муштараки муосир синфхонаи таълимии муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти зарурӣ мавҷуд аст. дар ин синфхона кормандон бо ҷалби мутахассисони дорои тахассуси баланд аз курси омӯзишӣ гузаронида мешаванд. ба фаъолият даровардан корхонаи муштараки муосир ки ба дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва саҳми соҳибкорони ватандӯсту ҷалби сармояи хориҷӣ бунёд ёфтааст. дар татбиқи ҳадафҳои стратегии гузариш аз кишвари аграрӣ саноатӣ ба кишвари индустриалӣ аграрӣ заминаи устувор хоҳад гузошт. ман коргар шӯриша ва моҳира миннатдории худам ва тамоми бонувони корхонаро ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон баён менамоем ки мо бонувони хонашинро бо шароиту фаъолияти мукаммал ҷойи кори доимӣ фароҳам овардааст. бо шинонидани дарахтони ороишӣ ҳамешасабз ва гулу буттаҳо атрофи корхонаи мазкур ва шафати роҳравҳо сабзу хӯрам карда шудааст. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ бо фаъолияти марҳилаи дуюми корхонаи саноатӣ ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва саҳми соҳибкорони ватандӯсту ҷалби сармояи хориҷӣ бунёд гардидааст, нақши онро дар татбиқи ҳадафи стратегии кишвар гузариш аз кишвари аграрӣ саноатӣ ба кишвари индустриалӣ аграрӣ муҳиму зарурӣ арзёбӣ карданд. 24 апрел президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбеи муҳтарам рустами эмомалӣ дар идомаи сафари корӣ ба ноҳияи данғара ҳамзамон барои оғози корҳои сохтмонӣ дар бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи данғара санги асос гузошта бо лоиҳаи он шинос шуданд. 24 апрел президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар идомаи сафари корӣ ба ноҳияи данғара ҳамзамон барои оғози корҳои сохтмонӣ дар бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи данғара санги асос гузошта бо лоиҳаи он шинос шуданд. бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи данғара бо дастури роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати фароҳамсозии шароити муосири корӣ барои мутахассисону кормандон ва беҳсозии сифати хизматрасонӣ ба аҳолӣ бо тарҳи муосир сохта мешавад. зимни муаррифии лоиҳаи иншооти нав ба президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки бино аз ҳисоби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва соҳибкорони ватанӣ бунёд хоҳад ёфт. дар он тибқи нақша толори асосӣ бо 650 ҷойи нишаст, ҳуҷраҳои барҳавои корӣ, меҳмонхона, ошхона бо 150 ҷой ва дигар ҳуҷраҳои зарурӣ ҷойгир хоҳад шуд. бино бо истифода аз шаклҳо ва ороишоти хоси меъмории милливу ҷаҳонӣ тарҳрезӣ гардида намои берунии он зебову дилкаш хоҳад буд. бинои имрӯзаи мақомот 42 сол қабл соли 1984 сохта шудааст ва бо дар назардошти зарурат дар шафати он бинои нави 12 ошёна бо тарҳи замонавӣ бунёд мешавад. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни суҳбат бо масъулону кормандон онҳоро ба анҷоми босифати корҳои сохтмонӣ ва хизмати софдилона ба мардум ҳидоят намуданд. ҳоло дар марказ ва деҳоти ноҳияи данғара корҳои сохтмонӣ дар 48 иншооти таъйиноташон гуногун идома дорад.
бояд таъкид намуд ки барои истиқболи шоистаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёди 165 иншоот ба нақша гирифта шуда буд, вале дар воқеъ то имрӯз бо саҳми соҳибкорони ватандӯсти ноҳия 530 бинову иншоот сохта ба истифода дода шуда, нақша ба маротиб бештар ба иҷро расидааст. дар назар аст ки дар моҳи сентябри ҳамин сол наздики 30 иншооти дигар дар марказ ва деҳоти ноҳия ба истифода дода шавад. 24 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кӯчаи ба номи Нуралӣ Миралии ноҳияи Данғара барои бунёди калонтарин маркази савдо ва хизматрасонӣ санги асос гузоштанд. 24 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кӯчаи ба номи Нуралӣ Миралии ноҳияи Данғара барои бунёди калонтарин маркази савдо ва хизматрасонӣ санги асос гузоштанд. зимни муаррифии лоиҳаи нав ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки маркази савдо ва хизматрасонӣ дар маркази ноҳия ба таври муосир ва бо сифати баланди меъморӣ сохта шуда дар он 200 кас бо кори доимӣ таъмин хоҳад шуд. тибқи лоиҳа бино аз 4 ошёна ва таҳхона иборат буда дар он марказҳои фурӯши маҳсулоти ниёзи мардум, сару либоси гуногун, тарабхона, қаҳвахона, кинотеатр, марказҳои дилхушӣ барои кӯдакон ва нуқтаҳои дигари хизматрасонӣ бунёд мешавад ва барои сокинону меҳмонон шароити хуби корӣ ва хизматрасонӣ фароҳам мегардад. лоиҳаи мазкур аз 4 ошёна ва таваққуфгоҳи нақлиётӣ иборат буда масоҳати умумии қитъаи замин 0,94 гектарро ташкил медиҳад ва масоҳати худи бино бошад 9294 метри мураббаъро ташкил медиҳад. ҳама масолиҳи сохтмоние ки барои бунёди ин иншоот истифода бурда мешавад аз бозори дохилӣ ва бо сифати аъло дастрас мегардад. ширкати мо кӯшиш менамояд ки ин иншоотро бо сифати аъло ба анҷом расонад. бунёди иншооти мазкур идомаи татбиқи сиёсати ҳукумати ҷумҳурӣ бахусус кӯшишу талошҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҳсуб ёфта баҳри пешрафти некуаҳволии мардум равона карда шудааст. иншооти нави хизматрасонӣ дар доираи тадбирҳои ободонӣ аз ҷониби ширкати ватании Баракат бо арзиши зиёда аз 50 миллион сомонӣ сохта шуда дар корҳои сохтмонии он 100 сокини маҳаллӣ ба кор ҷалб мешаванд. зимни шиносоӣ бо лоиҳаи маркази савдо ва хизматрасонӣ роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми ширкати ватаниро барои саҳм гузоштан дар ободонии ин гӯшаи диёр муҳим номиданд. ширкати ватанӣ барои мутобиқсозии иншоот ба талаботи байналмилалӣ корҳои лоиҳакаширо дар ҳамкорӣ бо ширкатҳои бонуфузи хориҷӣ ба роҳ мондааст. таъкид гардид ки бо назардошти рушди босуботи иқтисодиву иҷтимоии кишвар ва афзоиши шумораи аҳолӣ бунёди чунин иншооти замонавӣ дар маркази ноҳия муҳим мебошад, зеро роҳандозии ин тадбир имкон фароҳам месозад ки мардум аз хизматрасониҳои муосир ба таври васеъ истифода намоянд. дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои тезонидани корҳои сохтмонӣ дар иншооти дигар ки ҳоло ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар марказ ва деҳоти ноҳия идома дорад дода шуд. дар доираи сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Данғара бинои нави муассисаи таъсисоти миёнаи умумии рақами 73 мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. иншооти муосири таълимӣ ки бо фароҳам овардани шароити мусоиди таҳсил барои омӯзгорон ва хонандагон бунёд гардидааст, қадами муҳим дар роҳи рушди соҳаи маориф ба ҳисоб меравад. дар доираи сафари кории пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Данғара дар деҳаи даштаки ҷамъати деҳоти лолазори ноҳияи Данғара бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 73 барои 480 хонанда дар дубаст ба истифода дода шуд. соли 2008 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 73 бо таври ҳашар сохта шуда буд ки дар он ҷои нишаст бо афзоиши аҳолӣ ба назар мерасид. имрӯз бо сохта шудани як муассисаи замонавӣ ки бо тамоми таҷҳизотҳо барои мо сохта дода шуданд, ҳама ин дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бевосита ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад ки барои хонандагони мо ва омӯзгорон туҳфа намуданд. мо омӯзгорон ҷавобан ба ғамхориҳои пешвои миллат хонандагонро дар рӯяи ватандӯстӣ тарбия намуда
онҳоро дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва берун аз ҷумҳурӣ тайёр менамоем. Дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 73 31 нафар омӯзгорон кор ва фаъолият мекунанд ки онҳо ҳама ихтисосманди соҳаи худ буда истиқоматкунандаи диҳаи даштак мебошанд. муассисаи мазкур бо беҳтарин шароитҳои таълиму тарбия, синфхонаҳои васеъ, озмоишгоҳҳои муҷаҳҳаз, китобхона ва утоқҳои фаннӣ таъмин гардида ҷавобгӯ ба талаботи муосири соҳаи маориф мебошад. татбиқи чунин иқдомҳои созанда гувоҳии таваҷҷӯҳи хосаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди соҳаи маориф ва фароҳам овардани шароити арзандаи таълиму тарбия барои насли ҷавон мебошад. мо хонандагони муассисаи таълимӣ барои ғамхориҳо ва дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат миннатдорӣ баён менамоем. мо ваъда медиҳем ки бо хониши хуб, рафтори намунавӣ ва дӯст доштани ватани худ ба боварии сарвари давлат сазовор бошем. Мы, ученики, искренне выражаем свои благодарности основателю мира и национального единства, лидеру нации, президенту Республики Таджикистан Эмомали Рахмону за то, что построил для нас новую современную школу, оснащенную всеми техническими средствами обучения. В ответ на вашу заботу мы, ученики, обещаем учиться на отлично, в будущем стать хорошими специалистами и служить на благо Родины. дар даврони соҳибистиқлолии кишвар садҳо муассисаҳои нави таълимӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат бунёд ва мавриди истифода қарор гирифтанд ки ин нишонаи возеҳи сиёсати маорифпарварона ва ғамхории давлату ҳукумат нисбат ба насли ояндасоз мебошад. ман шахсан аз номи худам ва аз номи истиқоматкунандагони деҳаи мазкур миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. мо истиқоматкунандагони ин деҳа кӯшиш мекунем ки бо ин муассисаи таълимӣ дар раванди таълим дар таълиму тарбияи фарзандон дар робита ва ҳамкорӣ бошем. хонандагону омӯзгорони муассисаи навбунёд бо изҳори сипосмандӣ таъкид доштанд ки чунин шароити мусоиди таълимӣ онҳоро ба таҳсил, донишомӯзӣ ва саҳмгузорӣ дар рушди ояндаи ватан бештар ҳавасманд мегардонад. аҳли маорифи ноҳияи Данғара иброз доштанд ки бо роҳнамоии пешвои миллат ва таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати ҷумҳурӣ дар давраи истиқлолияти давлатӣ соҳаи маориф дар ноҳия пешрафти устувор дошта, ин раванд дар таълими насли бо фарҳангу донишманд нақши муҳим мебозад. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри муфассали барномаи иттилоъотии ахбор ба анҷом мерасад. хайр саломат бошед.